салом алейкум духтаро, созер назар саломатиётон хубай. Имрӯз як распродажаи пешниҳод мекунем ки то ҳол набуде хел распродажа, ба хотире ки ино ҳамаш як таи мондагиай духтаро. Марҳамат, метавонен дархост кунен 90 сомон кадомиша ки мегирен. Санги хамиллионай, ҳамаш папилинои сифати олияй духтарако. Марҳамат, то охира тамошо кунед, боварӣ дорум ки писандтон мебиёя 90 сомон. Бана ҳамаш папилинои ғавсаки хушрӯ бо сангҳои хамиллион. Медонистен ки ино чанд мебуданд? Инаҳози 90 сомонӣ ҷои ҳами шидакаш. Яке духтаро, як рӯз, ду рӯз ҳами распродажа давом мекунад, тамом. Барои ира тез мегиранд. Ҳамаша тез мегиранд. Ира нигоҳ кунед, чихе хушрӯчай. Материалошон ҳамаш бо сангҳои хамиллион задагиай. Ина диден? ҳамаш хушрӯ духтаро. аҷоибот. Ана иям фасони бадай духтаро, иям распродажаштагиай. Касседа дар корай, марҳамат, дер накунен духтаракои хушрӯ. Бисёр ҳам нархи хубай барои ин намуд сифат, ҳамин намуд нархҳо. Марҳамат, хоҳишмандо, нависед дар ватсапи мо. Ман шумода доставкара равон кунам. Доставка душанбе 20 сомонай, пешаки гап занам. На касое ки барои савдо мехоҳад, касое ки барои мисол туфа ё ки туй, марҳамат духтарако, интихоби хеле зиёди паплино барои шумо. Мана ишаиш дахшрӯвай, ишаи дигариш дахшрӯвай. Хулас ҳамашон паплинои фасонакан. Нархошон 90 сомонӣ. Нархи як либосша гуфтестам. То ҳол ин нарх набуд духтарако. Фурсата ғанимат дониста интихоб кунед.